мо дар ва чизи тавҳид хондем ки ҳазрат тамоми мегӯянд тамоми инсоният ба рубубияти Аллоҳ имон доштанд. Вақте ки ҳаминро ман хондам, ба худам хеле савол пайдо шуд, ки агар тамоми инсоният ба рубубияти Аллоҳ имон медоштанд, Намруд қатъи Фиръавн мақсад ки ба тамоми инсоният ҳамчун ман Рабби шумо ҳастам гуфта баён мекарданд. ҳамиқа. раҳмат. тамоми инсонҳо ба тавҳиди рубубият имон доштанаш шарт не. яъне баъзе буданд одамое ки ба тавҳиди рубубият ҳам имон намеоварданд, вале мардуми Макка мушрик буданду ба ягонагии Аллоҳ таоло бовар доштанд дар холиқияташ, ки осмону заминро офарид. дар наси Қуръон омадааст. агар онҳоро бипурсӣ ки осмонҳову заминҳоро ки офарид, мегуфтанд ки Аллоҳ. агар онҳоро суол дӣ ки ризқдиҳанда кист, мегуфтанд ки Аллоҳ. охир барои чӣ дар ибодат ғайри ӯро ибодат мекунед? баъд пайғамбар Аллоҳ таоло амр кард ки суол кунад. ва вақте ки ба сарашон мушкилӣ меомад, Аллоҳро ибодат мекарданд. тинҷӣ оромӣ бошад, бутҳоро ибодат мекарданд. ба ақли худашон шариат мекарданд. мегуфтанд ки охир барои чӣ шумо ин ҳайкалҳоро, сангҳоро ибодат мекунед? мегуфтанд ки ино чизое аст ки гуноҳ кардагӣ нест. то санг гуноҳ надорад, дарахт гуноҳ надорад. мо инҳо ибодат мекунем то ин ки инҳо лиюқаррибуна илаллоҳи зулфан, моро ба Аллоҳ таоло наздик кунад. ин восита шавад барои мо. мегуфтанд ино чизои бегуноҳ, махлуқҳои бегуноҳ ба назди Аллоҳ восита шавад, байни мою байни Аллоҳ таоло даромада моро яъне ки шафоат кунад. ҳоло он ки барои Аллоҳ таоло восита лозим нест. мо аз куҷои дунё бошем, ба кадом забон бошем, шаб аст, рӯз аст, Аллоҳ таоло хоб намекунад. Аллоҳ таоло машғул нест аз мо. яъне ӯ машғул ҳаст. куллу явмин ҳува фӣ шаън. ҳар рӯз Аллоҳ таоло кор мекунад. дуои инро қабул мекунад, фалониро вафот мекунад, фалониро лаънат мекунад, фалониро раҳм мекунад, фалониро бемор мекунад, фалониро шифо медиҳад. Аллоҳ таоло машғул ҳаст, кор мекунад. куллу явмин ҳува фӣ шаън. дар сураи Ар-Раҳмон буд ки ҳар рӯз Аллоҳ таоло дар кор аст. лекин хел не ки ман банд гӯяд. масалан ман ҳозир инҷа гап застем, ман наметавонам як одамро қабул кунам ва қатъи вай гап занам. мо махлуқ ҳастем, мо якта кора карда метавонем. як бора дута се. Аллоҳ таоло метавонад ҳамеша вақте ки дуо кунед, Аллоҳ қабул мекунад ва мешунавад ва мебинад. барои Аллоҳ таоло восита дар кор нест. ино қиёс кардан Аллоҳ таолоро ба махлуқот. гуфтанд ки чӣ хеле ки ба пеши подшоҳҳою султонҳо мубошаратан дар омада намешавад. як одаме ки ба вай наздик аст, бояд чӯ дар омада муаррифӣ кунаду гӯяд ки ин одами хуб аст, ина раҳм кунед, ина авф кунед, ё ина шафоат мекарданд ки ба ин ягон чи тед гуфта. бубин ба Аллоҳ таоло ин чиз дар кор нест. Аллоҳ таоло медонад ҳама чизро. бинобар ин Аллоҳ таолоро ба подшоҳҳо ва султонҳо қиёс кардан, ин қиёси холиқ ба махлуқ аст, ин ботил аст. ин асли маншаи он гумроҳҳо аз ҳамин ҷо маншаъ гирифт. аммо фиръавнам Аллоҳ таоло ба рубубияташ бовар дод. Аллоҳ таоло дар сураи Намл ояти 14 гуфт ки ваҷаҳаду биҳа вастайқанатҳа анфусуҳум зулман ва улувван. ваҷаҳаду биҳа, Аллоҳ таолоро инкор мекарданд. вастайқанатҳа анфусуҳум, лекин дар қарорати қалбошон медонистанд. вастайқанатҳа, дар қарорати қалбаш аниқ медонист ки Аллоҳ ҳаст. ва барои чӣ инкор мекард? зулман ва улувван. ҳамчун зулму ҳамчун болоравӣ, ҳамчун зиёдаравӣ, сархам накардан. аз ҳамин ҷиҳатҳо онҳо дар қарорати қалбашон имон доштанд. шайтон аз ҳама ҷинне ки иблис раъси шайтонҳо, мисол ба гумроҳӣ фиръавнам шарик аст, ба гумроҳӣ тамоми одамо шарик аст, чунки қасам ёд карда буд ки ман фарзандони одам алайҳиссалома гумроҳ монам то метавонам инҳои дӯзахӣ кунам ҳамроҳи худам. аз ҷумла ба фиръавнам даст дорад. ин ба рубубияти Аллоҳ таоло имон дорад. қасамам хӯрад, ба ғайри Аллоҳ таоло қасам намехӯрад. фабииззатик, қасам ба иззатат, ба бузургият, ey Аллоҳ, ман инҳои гумроҳ мекунам. Аллоҳ ҳеҷ гоҳ шайтон ба нону ба кӯҳу ба дарахту ягон чи қасам ёд намекунад. агар қасам ёд кунад, ба Аллоҳ қасам ёд мекунад. имон дорад. мушрикони Макка ҳам ҳамин хел буданд.
و الله تعالی قسم یاد میکردن، اگرچه به بت‌هاشون هم سوگند یاد میکردن. عمران ابن حسین پدرش پرسیدن که کم اله تعبدو، چند الهی را عبادت می؟ گفت 70. کدام ها؟ گفت 6 تا در زمین، 1 تا در آسمان. گفتن که کی ایناش عبادت می، کی اونشه؟ گفت که اگر تینجی امانی باشه این 6 تا وضعیت‌های بی‌زیب و سهولت‌های تنگ باشه بالا میشه. گفتن که این 6 تا ترک کنم، 1 تاش عبادت کنم. کی اسلام قبول کرد؟ یعنی توحید ربوبیت هستن آدمایی که به توحید ربوبیت، نه اینکه آسمان و زمین کی آفرید، گوی طبیعت آفرید میگه. یعنی این کاری بودنی الله اونو میگوین، اما در بیرون عالم یک قوه هست میگن. یعنی قوه نامیده نمیشه، ولی الله نامیده میشه، و اله نامیده میشه، معبود حقیقی الهی یگانه نامیده میشه. ناموش هم تغییر میدادن. یعنی کمونیستای متریالیستا میگفتن که در بیرون عالم یک قوه هست. میگفتن واقعا الله تعالی در بیرون عالم است. الحمدلله رب العالمین، حمد پروردگار که پروردگار عالمیان است. والعالم كل ما سوى الله، عالم هر چیزی غیر الله عالم است. جنت هم عالم است، دوزخ هم عالم است، عرش هم عالم است، فرشته ها هم، جن ها هم، آدم ها هم، همه عالم است. و الله تعالی در بیرون عالم است، پروردگار عالمیان است، جل جلاله و تقدست اسمه. نو میگفتن که در بیرون عالم یک قوه مؤثر هست، تاثیرگذار. میگفتن به همین اسلوب. لیکن در قرارت قلب همه ایمان به ربوبیت هست، یعنی به یگانگی الله تعالی. چون این فطرت طبیعتا آدم مخلوق کی هست، یعنی که طبیعتا میدوند که و یک خالقی دارد، یک سازنده دارد.